дуруд бинандаи азиз, рӯз аз рӯз самти фаъолияти муҳоҷиронро дар Русия маҳдуд мекунанд ва чунин ба назар мерасад ки онҳоро аз худ дур кардан мехоҳанд. Вале сарфи назар аз ин, эҳтиёҷи Русия ба муҳоҷирони корӣ зиёд ва ҳаётан муҳим аст. Инро худи мақомҳои олии ин кишвар эътироф карданд. биёед ин мавзӯъро баррасӣ мекунем. ахиран яке аз бузургтарин пойгоҳҳои корҷӯӣ дар Русия Суперҷоб тадқиқоте гузаронд ва ин тадқиқот нишон дод, ки дар ин кишвар шумораи ҷойи кории холӣ хеле зиёд шуда, теъдоди корҷӯён бошад баръакс кам шуда истодааст. дар тадқиқот 1000 мудир ва дигар намояндаи идораи кормандони ширкатҳо аз 206 шаҳру ноҳия иштирок карданд. маълум шуд, ки 81%, яъне аксарияти кул норасоии коргаронро эҳсос карданд. танҳо 11% гуфтанд, ки эҳсос накарданд ва 8% дар посух додан душворӣ кашиданд. бештар аз ҳама корхонаҳои миёна 83% ва бузург 83%, ки зиёда аз 100 ҷойи корӣ доранд, ба коргар эҳтиёҷ доштанд. норасоии коргар дар бахши истеҳсолӣ бештар ва дар бахши молияву бонкдорӣ нисбатан камтар эҳсос мешудааст. ногуфта намонад, ки муҳоҷирон барои кор ба соҳаи бонкдориву молия ва технологияви иттилоотӣ қариб ки ҷалб намешаванд. дар ҳама соҳаҳои дигар бошад, онҳо то ҳол фаъолият мекарданд. аз ҳама зиёд дар сохтмон, истеҳсолот ва нақлиёт. бояд гуфт, ки ҳатто баланд бурдани музди меҳнат коргаронро ҳавасманд накардааст ва ҷойҳои кории холиро пур карда натавонистааст. ба навиштаи пойгоҳи Суперҷоб 80% корфармоён соли гузашта маошро баланд карда, 50% дигар баландшавии минбаъдаи маошро дар ояндаи наздик ба нақша гирифтанд. боз як тадқиқоти тоза, ки Мактаби олии иқтисодӣ донишгоҳи тадқиқотии миллии Русия анҷом додааст, нишон медиҳад, ки дар чоряки дуввуми имсол эҳтиёҷоти иқтисодии ин кишвар ба коргарон 10% афзудааст. ҳамин тавр танҳо дар семоҳаи дуюми имсол дар бозори меҳнати Русия норасоии 2 миллиону 700 ҳазор коргар сабт шудааст. хуб, эҳтиёҷ ба нерӯи корӣ дар бисёр маврид маҳз тавассути муҳоҷирон қонеъ карда мешавад ва ин ки Русия ба коргари бештар аз берун ниёз дорад, ҳамагон дар ин кишвар дарк мекунанд. аввали соли ҷорӣ раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар як ҳамоише зикр карда буд, ки талабот ба нерӯи корӣ ба маратиб зиёд аз теъдоди корҷӯён аст. На рынке труда не хватает 2,5 миллиона человек. И это то, что сейчас бизнес наш готов предложить. Это в 2,5 раза превышает уровень безработицы. Безработных у нас, по официальным данным, где-то 450 тысяч, 460 тысяч. А не хватает 2,5 миллиона. Путин эҳтиёҷи кишвараш ба муҳоҷиронро ҳам эътироф карда буд. Русия ба ҷалби шаҳрвандони нав, аз ҷумла ба воридшавии одамон аз хориҷ ниёз дорад. ҳангоми рушди иқтисод мо аллакай норасоии қувваи кориро эҳсос мекунем. ба зуддӣ ин мушкилот хеле намоён мешавад ва метавонад монеи воқеии рушди иқтисодӣ гардад. ин яке аз масъалаҳои ҷиддӣ аст. корҳои зиёде, ки муҳоҷирон дар Русия мекунанд, мардуми маҳаллӣ намекунад ё фикр мекунад, ки маоши барои чунин корҳо пешниҳодшуда кам аст, ё он кор номақбулу ношоиста ҳисобида мешавад, ё аз сабаби чуноне бархеҳо мегӯянд бехушӣ. аксарияти муҳоҷирон ба корҳои машғуланд, ки сабук нестанд, тахассус намехоҳанд ва музди кам доранд, мегӯяд иқтисоддон ва таҳлилгари молиявӣ аз Екатеринбург Владимир Калугин. маҳаллиҳо аз корҳое ба монанди фаррошӣ, тамизкорӣ, фурӯшандагӣ, ронандагӣ ва корҳои оддӣ худдорӣ мекунанд. баъзеҳо мегӯянд, ки агар маош баланд шавад, маҳаллиҳо ин ҷойҳоро мегиранд, аммо баланд кардани маош барои ин гуна корҳо мувофиқ нест. Фарух Мирзоев, раиси Ассотсиатсияи ташкилоти миллии фарҳангии вилояти Свердловск ва роҳбари ҷамъияти тоҷикони фарҳангии Сомон ба ин назар аст, ки муҳоҷирон дар соҳаҳое фаъолият мекунанд, ки аҳолии маҳаллӣ ба онҳо таваҷҷӯҳ надоранд. ман фикр мекунам, ки минтақа бе муҳоҷирон наметавонад. агар маҳдудиятҳо ногаҳонӣ ҷорӣ шаванд, сохтмон, нақлиёт, хӯроки умумӣ ва савдо зарар мебинад. маҳаллиҳо бо ин музд коре, ки муҳоҷирон мекунанд, намекунанд, гуфтааст ӯ. новобаста ба эҳтиёҷи зиёд ба нерӯи корӣ дар Русия, мақомоти ин кишвар бо ҳар роҳ фаъолияти озоди муҳоҷиронро маҳдуд мекунанд.
аз ҷумла моҳи пеш думаи давлатии русия лоиҳаи қонунеро барои баррасӣ қабул кард ки фаъолияти муҳоҷиронро дар бахшҳои маориф тандурустӣ манъ мекунад. бар иловаи ин мақомоти баъзе манотиқи русия ин рӯйхатро такмил дода фаъолияти муҳоҷиронро дар бахшҳои дигар низ манъ карданд. аз ҷумла дар вилоятҳои липецк ва курск фаъолияти муҳоҷирон дар соҳаи нақлиёт ва логистика манъ шуд. дар вилояти амур ба муҳоҷирон 27 бахш мамнӯъ шуд, аз ҷумла савдо, боркашонӣ, нақлиёти ҷамъиятӣ. дар сахалин маҳдудиятҳо ба 24 соҳа дахл мекунанд, аз ҷумла истеҳсоли нон, савдои яклух, муҳофизат, таксӣ ва мусофиркашонӣ. хуб, аз як сӯ русия ба муҳоҷирони меҳнатӣ зиёд ниёз дорад. аз сӯи дигар онҳоро теъдоде аз мақомдорону шаҳрвандони ин кишвар дида наметавонанд ва рӯз ба рӯз будубоши муҳоҷирон вазнин гашта истодааст. ин ҳама водор месозад ки кишварҳои фиристандаи муҳоҷирони меҳнатӣ самтҳои нави муҳоҷиратро кашф кунанд, яъне бо дигар давлатҳо гуфтушунид карда дар он ҷо ҷойҳои корӣ пайдо кунанд. дар 2-3 соли охир тоҷикистону ӯзбекистон ду кишвари аслии фиристандаи муҳоҷирони меҳнатӣ ба русия бо давлатҳои чун кӯриёи ҷанубӣ, британияи кабир, олмон, лаҳистон ва кишварҳои дигари арабиву аврупоӣ созишномаҳо оид ба ирсоли муҳоҷирони кориро имзо карда теъдодеро ҳам аллакай фиристониданд. ин чораҳо ба хотири коҳиши вобастагии муҳоҷират аз як кишвар андешида мешаванд. ба саҳифаҳои мо обуна шавед то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед.